Ҳар ду зодаи Хуросонанд. Ин Эмомалӣ Нуралиро бародараш Ёсин Бобокалонов. Инҳо дар тамринҳои ҳамешагӣ овони ва лаҳзаҳои хеле ҳассос якҷо буданд. Аз якдигар, аз банду услуб, аз қоидаҳои гӯштини миллӣ якдигар воқифанд. Фирӯз Мелибойзода сину солаш андаке бузургтар аст ва барандаи медали биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон миёни наврасон дар ҷудо Ёсин Бобокалонов хеле ҷавон аст. Марҳилаи ниҳоии вазни то 65 кило дар мусобиқаи ҷоизаи Саидмумин Раҳимов. Хеле ҳаяҷонҳои зиёд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба оғози нерӯсанҷӣ, ки ҳарду ҷиддӣ ба рафти сабқат эътибор дода истоданд. Майдон нишон хоҳад дод, ки кадоме ба ҷоизаи тилло мақоми аввал арзанда аст. Ҷавони сафедпӯш ё варзишгари бо таҷрибаи ин риштаи варзише, ки чун маърифаш кардем, Фирӯз Мелибойзода. Рақобати варзишгарони Хуросонро якҷо тамошо мекунем. Агар гӯем Исроил Раҳимов, Эмомалӣ Нуралӣ, боз ҳам Масуди Аҳмадзод, Фирӯз Мелибойзода, инҳо чеҳраҳое ки дар Хуросон тарбия ёфтанд. Огоҳонида шуд Фирӯзи бо таҷриба, чунки ҳаракатҳои Ёсин андаке бештар буданд. Насабаш дигар аз Бобокалонов ва бародари қаҳрамони ҷаҳон дар миёни ҷавонон Эмомалӣ Нуралӣ аст. Дар ин бора ҳам гуфтем. Мелибойзода як огоҳӣ дорад. Ҳаракатҳои Ёсин шуҷоати ҷавониаш боз ҳам афзалӣ мекунад. Ой, аз майдон, бале, аз майдон берун нашуданд. Як ҳаракате буд, ки дар рафти сабқат дигарбора мебинем. Ҷавони афзалӣ дорад, фикр мекунам, Ёсин фаъолтар шуд. Дақиқаи чоруми сабқати паҳлавонон Ёсин ба усули сари китф эътибор дод. Алон дар ин марҳила акнун Фирӯз Мелибойзода бисёр ҳам дар марҳилаи ниманиҳоӣ ҳаракати хуб кард дар муқобили Муслимбек. Ана инро мегӯянд, ки он чӣ дар оина ҷавон бинад, пир дар хишти хом он бинад. Мелибойзода корашро хуб анҷом дод. Баъдан баҳогузорӣ шуд. Аз ҳолати мушкиле ки огоҳӣ дошт раҳо ёфт ва корро дар ин самт беҳтар кард. Боз ҳам як ҳаракати дигари қашанги сабзпӯш. Мелибойзода Фирӯз ба пеш меравад дар дақиқаи охирин. Дар аввал ҳаракат кард Ёсин, қувваашро сарф кард, имтиёз нагирифт ва Фирӯз донист, ки ҷавон аст, ин чеҳраро бо услуб ё тактикаи дигар бояд муқобилаш амал намуд. Чунин ҳам кард. Ростӣ ҳоло фурсати Ёсин барои дарёфти имтиёзи аввал фароҳам мешавад ё на? Берун баромадан як фурсати дигар аст. Як лаҳазоте ки боз ҳам тақозои кори доварро инҷо боз як бори дигар собит месозад. Алибек Дилшодзода, довари дараҷаи байналмилалӣ аз ноҳияи Ҷаббор Расулов. Ишораи рақобатро кард. Фирӯз медонад, ки дигар дар ин лаҳзаҳо чӣ корро ба роҳ монад, тартиби нерӯсанҷиро дар вақти боқимонда хотима диҳад ва корро дар ин замина чӣ гуна сипарӣ кунад. Сарохон Эмомов ҳаяҷонҳои зиёди ин лаҳзаро ҳам мавриди назар ва навишта қарор хоҳад дод. Кор ба нуқтаи ниҳоӣ мерасад. Даври финалии вазни то 65 кило барои дарёфти ҷоизаи ҷаҳонпаҳлавон Саидмӯмин Раҳимов дар риштаи гӯштингирӣ. Огоҳонида шуд Фирӯз Мелибойзода. Бисёр ҳам ҳаракати саривақтӣ буд, наздиктар буд. 20 сонияи дигар, 7 дақиқа рақобат кардан, вақти тоза ин буд 5 дақиқаро дар бар мегирад. Бале, Ёсин андаке хаста шуд. 15 сония дигар. Бале, дар 15 сония мешавад ки се ҳамла кард, се унсур ё се омил, се ҳаракати беҳтари гӯштингириро мавриди истифода қарор дод. Дар даври ниҳоие ки мо таваҷҷӯҳ кардем, боз ҳам як ҳаракати дигари Ёсин вақт анҷом ёфт ва дар ин вазн Фирӯз Мелибойзода барандаи медали тилло шуд. Ғолиби вазни то 65 килограмми мусобиқот намояндаи минтақаи Хатлон Мелибойзода Фирӯз. Фирӯзро табрик мегӯем ва ин чеҳра ба ҳайати мунтахаби гӯштингирии Тоҷикистон шомил гардид. Мусобиқот ба гирифтани зинаи дуввум мушарраф.